ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суръатҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум замини фурӯшӣ. Якум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Хуррамда қарор дорад. Заминаш 6 шотиқ замин аст, ки якчандар фундаментҳои хона қатъи калидрош рехтагӣ тайёр аст, дӯстон, ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардаистям. ҳуҷҷатҳои замин 100% дӯстон аст, ки дар наздикии ҳамин замин мактаб, масҷид, ҷамоат, яъне ки роҳи калон қариб ай. Аз ҳамин то роҳи калон 50 метр роҳ аст, дӯстон, ки ҷои нағз ва барои хона кардан мувофиқ аст. нархаш 30,000 сомония, ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад кадоме ки мехарад. рақамошон дар поёни видео аст, ки метавонед дигар маълумотошро гиред. дар ҳамин рақамошон имо васаб пайваст кардаган марама занг занед, бо арзон мекунад, замина айдаст натиҳед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Фириштӣ. дуами хел маълумот аст, бештар маълумотша аз худашон мегирен. яъне ки хона дуошона аст. дӯстони азиз, 35 сотиқ замин дорад, 7 дар хона кардагӣ тайёрай, дута дигар хонаи временка ҳам дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки аловхона, дегдонхона отдельни ҳаста, гирди хона маҳкам, дарахтони меваадиҳанда дорад, обсведа аст, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, ки беҳтарин ҷой ва заминшам калони наздикӣ, яъне ки даврӯзаи ромит ҳамин хел гуфтагӣ аст. хай бо дигар маълумотша мегирад, яъне ки хона обшин барои якчанд оилаи калон, яъне ки мувофиқ аст, ки ҳамаи шароитош муҳайё аст. дӯстон, фурӯхта бошад бо нархи 450,000 сомонӣ, ки савдо муомилаи хубам мекунанд. рақамошон аст, рақамои расмияшон дар ин номер ватсап пайваст кардаги аст. кадоми шумо агар харидор бошен, метавонед ки дар ҳамин рақамо бештар маълумотша гиред. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% хона беҳтарин дуошона хона аст, ки ҳамаи хонаҳош ремонти 100% кардаги аст. обсвет бе проблема. марҳамат занг занед, дигар маълумотша гиред. дӯстони азиз, шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки квартира, мошин барои реклама кардан, дар номераи имо васаб партер мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар пеши чорраҳаи диагностика. як хонага квартира аст, ки дар дуюм ошина қарор дорад, 36 квадрати метр, ки дарунуш калонай. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, ванна, кӯрпаҳои чаҳои нав, қолин, яъне ки ремонти замона кардаги аст, ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш омода ҳастад. дӯстон, фурӯхта мешавад бо нархи 275,000 сомонӣ. савдо муомила дар назди квартира мешавад. дӯстони азиз, кадоми шумо агар ҳамин вариантошон маъқул бошад, мувофиқ бошад, рақамошон дар поёни видео мондагием, ки метавонед ки шумо занг зада қатъишон савдо кунед, ки бештар маълумотша аз ҳамин соҳиби квартира гирен. хоҳиш мекунам, ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имотон падлиста кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, айниқтар маълумотша нагуфтиян дар куҷои Рӯдакӣ аст, фақат Рӯдакӣ холӣ гуфтагӣ ҳастанд. замин 6 шотиқ замина мегӯяд, замини ҳамвор аст, ки барои хона кардан мувофиқ аст. дар гирди ванаш уже одамо зиндагӣ кардааст, обшам дар ҳамин наздикиш ҳаст. бештар маълумот дӯстони азиз аз худашон. нархаш 55,000 сомония, ки савдо муомила мекунем, мега 6 шотиқ замина, ҳуҷҷатҳо 100%. рақамошон дар ҳамин поёни видео мондаги аст. дӯстон, агар ба кадоми шумо ҳам хела замини холӣ агар лозим бошад, занг зада бештар маълумотша мегиред ва хонатона дар ҳаминҷа метавонед ки бардоред ва хонатона кунед. марҳамат, занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздикии Корвон, яъне ки райони Фирдавсӣ мешавад.
аз обтои бозори корон як остановка поён аст қариби гарав завод мешавад. Дӯстон аст ки ҷои нағз мега соҳибшон ҳамаи наводи транспорт ҳастанд. Духонага квартира ҳастад дар чорум ошина қарор дорад 45 квадрати метр. Обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ванна ва оби гарму хунук ҳам аст ки мебело хона бо ҳамаи шароитҳои лозимӣ таъмин ремонти замонавӣ доми новостройка. Дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки духонага квартира ҳастад. Бардоред ки ҳамхари квартираҳои ҳамин хел нархҳо писанда духонага ина вариантҳои хуб ба шумо наздикии бозор Саховат. Рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумот чагиред. Нархаш 240 000 сомонӣ. Дӯстон агар шумо ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ хона чизе ки барои реклама дорен дар номери имо ва WhatsApp партер мо дар видео оянда рекламаш мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе гуфтагиаш соҳибшон дар тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур. ҳамин хел маълумот пешниҳод шуда гия. Дӯстон хай бо дигар маълумотша мегирем. замин мега 6 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёра, яъне ки ремонтш аст. обсвер дорад, яъне ки веранд, подвал ва гирдша мега як ду тарафаш маҳкам ҳаст. дигар маълумотои пурра аз худашон ҳуҷҷатҳои хона мега 100% тайёра. фурӯхта мешавад бо нархи 245 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. хона яъне ки шпаклёвка дар тиреза ҳамаш часпондагӣ аст, яъне ки дар баъзе хонаҳо уже абоям часпондагӣ аст. дӯстоне ки агар ҳамин хел хонаи заминӣ агар ба онҳо лозим бошад рақамошон дар поёни видео аст. соҳиб гуфтагӣ ки 24 соат метавонед занг занед, фақат одамони харидор метавонанд ки 24 соат занг зананд ва яъне ки ба шумо ҷавоб медиҳанд, фақат одамони харидор. баромад дигар маълумотша аз худашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар пеши чорраҳаи Балинса гуфтагия соҳибшон. духонага квартира аст дар 8-ум ошона қарор дорад 55 квадрати метр. обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ва яъне ки ҳамин чӯшон отделни ҳаст. хона под абой тайёр аст, яъне ки уже барои зиндагӣ кардан мумкин мега соҳибшон. ҷош ҷои нағза мега лаби роҳ аст, сентра. хай бо дигар маълумотша мегирен. неки нагуфтам баъфки ман лифт надорам ва лестница. дӯстони азиз хай бо хитон як бор дига мепурсем. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки арзон муомила ва савдо ҳам мекунад мега соҳибшон. агар ягон маълумотш ба шумо фаҳмо набошад рақамошон дар поёни видео мондагӣ ҳастанд, метавонед ки дигар маълумотша гирен. мумкин ки лифтам дошта бошад. дӯстони азиз хай бо хитон мепурсем. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ва WhatsAppтон подлиса кунед. чӣ хонаи замини квартира ки ба шумо лозима нависед, албатта мо кофта ёфта ба шумо пешкаш мекунем дар видеои оянда. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синоду 104 микрорайонда мешавад. як хонага квартира аст дар 4-ум ошона қарор дорад 36 квадрати метр ки дарунаш калон аст. обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термис, стиральни машина, диван, кресла, қулинои нав, палас, аббой, яъне ки хона панелни дом аст ки бо ҳамаи условиёш таъмин аст ки дар пеши ҳамин квартира чанд намуд маршрутка яъне ки мегузарад. мебелош ҳам бисёр аз хатишон ҳаст. хай бо дигар маълумот чагирем. мебелаш ҳам хатиш метиҳам гуфтагӣ аст. хай бо як бор дига худтон аниқ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ ки савдо, муомила ва яъне ки бародарӣ мегӯяд дар назди квартира фақат одамони харидор, яъне ки хоҳиш кард агар беҳуда занг назанам, фақат одамони харидор да. дӯстон ҳамаи маълумотошо мо ба шумо фаҳмодем. агар квартира бинед, агар ба шумо маъқул бошад рақамошон ҳастанд, метавонед дигар маълумот пурраша аз соҳиби квартира як бор дига гиред. маромад як бор хоҳиш мекунам ки лайкотон намонем. дӯстон агар меҳнати моро қадрдон мегирам, як лайки бепула дар ҳамин видеонавори мо монем ва дар имото подлиса кунед. хела кори беҳтарин мешид. раҳмат барои дӯстоне ки ҳамин хел кора мекунанд. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши яъне ки Борбад 21 пеши телестудияи яъне ки шаҳри Бохтар мешавад, наздики Сомонӣ. духонага квартира аст дар 1-ум ошона қарор дорад 48 квадрати метр ки дароншон калон аст ва ремонти беҳтарини замонавӣ кардагӣ ҳаст. обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки отделни ванна, яъне ки отделна дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин, ҷои нағза лаби роҳда қарор дорад, яъне ки ҷои беҳтарина. хай бо дигар маълумот шава пеши телестудияда қарор дорад доми новостройка.
фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ ки савдо ва муомилаи хуб ҳам мешавад. Дӯстоне ки ҳамхали квартира писида доранд шумо вариантҳои хуб метавонед ки дигар маълумотша аз соҳиби ҳам квартира гиред, фақат одамони харидор. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар, яъне ки пеши райони Бассейнда гуфтагӣ аст, яъне ки райони Регарда 4 микрорайон пеши Бассейн гуфтагӣ аст. хай бо кадоме ки аз шаҳри Турсунзода бошад ай Регар худош медонад. як хонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад 49 квадрати метр. агар ки хонаи духонага мекунем, об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, фанер ва дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароитош хай таъмин аст. маълумоти бештарша ҳамин ҳар як квартира ки мо мемонем ҳар як бор дига бо худтон аз агар ки харидор бошед як бор дига ай маълумотша аз соҳибошон бо пурсон шавем ки шояд ки ягон ҷоша мо нито фаҳмода бошем ки ягон маълумотша хато роҳӣ карда бошанд. дӯстони азиз нархаш 190,000 сомон, ки савдо ва муомила мешавад, мега ҳамин соҳиби квартираи Регар будагӣ. рақамошон дар поёни видео мондагӣ ҳастем ки метавонед дигар маълумотша гиред. як хонага квартира дар дуюми ошона 49 квадрат метр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз дар 34 микрорайонда қарор дорад, яъне ки маҳаллаи 34 микрорайон дӯстоне ки ҳаминҷода сӯрох карда буданд. духонага квартира аст дар 4 ошона қарор дорад 45 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, яъне ки оби гарму хунук, устол ва диван, пардаҳои нав, яъне ки палас қолин ҳамаш қоидавӣ аст ки барои зиндагӣ кардан мешавад, яъне ки ремонти соз ҳаст, яъне ки на безеб на хушрӯйбат, яъне ки нормални ремонтош ҳаст, яъне ки ванна ҳам отделни дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ ки арзон ва муомила мешавад, мега соҳибшон, яъне ки лаби рода ҷои нағза, мега 34 микрорайон хай бо кадоме ки аз ҳамонҷа бошад худашон медонад. 230,000 сомонӣ савдо ҳам дорад. дӯстони азиз марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирен. шумо агар ҳамхали квартира, хона, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен дар номери имо васап реклама мекунем. ин ба 12 хонаи фурӯшимо. то видеои оянда хатон габуни ҳамаи шумо.